Алҳамдулиллоҳ ки боварӣ комил аст ки мо ва шумо дар паҳлӯи пайғамбари Худо ҳастем. Зеро Расули Акрам худ ваъда кардааст каҳотайн ва ашора биссабобати валвусто. Диден гуфт ба ҳамин манзала гуфт ҷавонҳо бар ман дар ҷаннат наздик ҳастанд. Бирав дар хидмати пири муғонӣ, бикун тоат ба ҳангоми ҷавонӣ. Ба пирӣ қуввати тоат намонад, ба пирӣ қуввати тоат намонад ва ё қобиз туро фурсат намонад. Салом алейкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро, марҳамат, мошини граница схонуца кунем иншоаллоҳ. Хизмат даем ина бародаро, схонуца кунем иншоаллоҳ. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва. Ширкати Шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, псориаз ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред? Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Худо раҳмат кунад ҷунуна. Ҳазрат мегӯяд ту дар хидмати пири муғонӣ бира, ту хизмати Расули Акрам да сар бифрор, ту пайрави пайғамбари Худо шав. Бикун тоат ба ҳангоми ҷавонӣ. Ҳолати ҷавонӣ та ғанимат бишмор, дар ҳолати ҷавонит Худо да наздик шав. Барои чӣ? Ба пирӣ қуввати тоат намонад. Ин рукӯе ки ту мулоим мекуниву сари хам мекуниву мераи бар замину мехезӣ, ин одами пир карда наметавонад. Ин намозҳои тӯлоние ки ту мехонӣ, забони одами пир ба ин намегардад. Дигар ба пирӣ қуввати тоат намонад, дигар қувват намемонад ва ё қобиз туро фурсат намонад. Дуюм мушкилотш ҳамин аст ки қобиз гуфта малакулмавта мегӯяд, ӯ малакулмавт дигар туро фурсат наметаҳад. Пирӣ худаш як нишонаи марг аст. Туро дигар қобиз намемонад. Ту такякунанда дигар ба пирӣ ҳам нашав, балки ихтаним хамса қабла хамсин. Ин пайғамбар ҳадисаш ғанимат бишумор панҷ чизро пеш аз панҷ чиз. Якташ чи аст? Якташ ҳамин аст: ҷавониро пеш аз пирӣ ғанимат бишумор. Ин ғанимат аст. Мо шумо нагӯем фардо, фардош дар гумон аст. Фардо чизи гумон аст, ира фардоро ҳеҷ кас намедонад. Як ваҷаб роҳ аст бедил аз ту то домони хок, дар сари мижгон чу ашк истодаӣ, ҳушёр бош. Аз ту то домони хок як ваҷаб роҳ аст. Хо пир бошӣ, хо ҷавон, дар сари мижгон чу ашк истодаӣ, ҳушёр бош. Мисли ашке ки дар болои мижаҳои мо ва шумост, ки ин замон меғалтад замони дигар, инсон ҳазрати бедил гуфтанд ҳамта ҳис кухта. Магӯ, магӯ э ташна фардо об нӯшам. Нагӯ, магӯ э фардо об нӯшам. Магӯ э ташна фардо об нӯшам, ба пирӣ дар раҳи тоат бикӯшам. Ина нагӯ ту. Барои чӣ? Ба бӯи пирӣ чандин навҷавонӣ бирафт бетавба аз ин дори фонӣ. Зеро ки бисёри ҷавонҳое буд ки ғофил буданд, беақл буданд. Оно такя карданд ки хай пир кишидем, ҳозир қобилияти кор дорам, даводав мекунам, кори дунёро анҷом ки додам, баъд пир кишидам, аз ҳама ки мондам Худоро ибодат мекунам. Локин ҳазрат гуфтанд ба бӯи пирӣ чандин навҷавонӣ бирафт бетавба аз ин дори фонӣ. Лекин бо пирӣ норасидаву тавбаи пириро накарда ки дар ҷавонӣ чикор кард? Сафар кард, рафт бар ҷое рафт ки дигар дар унҷа ин кори дунёи ту дигар сабаб намешавад. Дар унҷа ҷое ҳаст ки дигар барои ту хиҷолатии ту дигар ҳеҷ маънее надорад. Одама пушаймониш дар ҳамин дунёст. Пушаймониро дар ҳамин дунё бикун. Дар унҷа дигар пушаймонӣ суд надорад, фоида надорад. Сабъатун, Анас ривоят мекунад ҳадиса, сабъатун юзиллуҳумуллоҳ фи зилли явма ла зилла илла зиллуҳ. Ҳафт тоифае ҳаст дар рӯзи қиёмат ки хеле рӯзи гарм ҳаст, хеле рӯзи даҳшат аст, ҳеҷ кас бар ҳеҷ кас наздик шуда наметавонад. Чигунае ки Худо дар сураи ва Нозиъот мегӯяд: явма яфирру лмаръу мин ахиҳ ва уммиҳи ва абиҳ ва соҳибатиҳ ва баниҳ. Он рӯз рӯзе аст ки бародар аз бародар мегрезад, модаре ки ба ҷону ҷигараш фарзандаш бар ӯ наздик аст, фарзанда дигар назари раҳмат намекунад, падар аз фарзанд мегрезад. Ҳама машғули чӣ ҳастанд? Оё наҷот меёфта бошем ё на? Ҳама дар ин фикр ҳаст. Ҳамон рӯз сояе ҳаст, сояи арш мегӯянд ӯра. Ҳамин сояи арш дар болои кист? Пайғамбари Худоро гуфтанд, гуфт ҳафт тоифа дар зери ин соя аст. Як таи ӯ ки аст? Шабун наша фи ибодатиллоҳ, ҷавоне ки дар ҷавонӣ Худоро ибодат кардааст, дар сояи арш аст. Шумо пушаймон нашин, шумо орзу ба сӯи арақ нӯшидану зино накунед, балки шумо гиребонҳои худа бигирен, бигин ҳазорҳо бор шукр, Худоё моро ту ба сӯи худа дар ин ҷавонӣ ҳидоят кардӣ. Ҳазорҳо бор шукр гуфта намози шукрона бихонен, зеро бисёри пиронсолҳое ҳаст алҳол ки мегӯянд чаро дар ҷавонӣ мо накардем. Ин афсӯсро дар пирӣ мехӯрӣ, агар ба шарти бомро ба пирӣ бирасӣ, дигар фоида надорад. Ҳаракат кунед, ҳеҷ кор сади роҳи шуморо нагирад, дар ҳеҷ фитнаву дар ҳеҷ тарсу ваҳм дода нашин, балки роҳи Худоро пеша бигирин. Иншоаллоҳ шумо наҷот меёбед. Абдурраҳмон ибни Авф, Худо раҳмату мағфиратш кунад, беҳтарин саҳобаи пайғамбари Худост. Вақте ки бачаш дар ҷанг нобуд шуд, додараш дар ҷанг нобуд шуд, падари Авф Абдурраҳмон назди пайғамбар омад, гуфт пайғамбари Худо, бачаи ман дар ҷанг нопадид шуд, ӯро душманҳо асир гирифтанд, чӣ кор кунам? Расулуллоҳ гуфт падари Абдурраҳмон, ту шикастадил нашав, ту рафта дар хона намоз бихон, бигӯ ла ҳавла вала қуввата илла биллаҳи алалии алазим. Ҳеҷ қуввату тавоноӣ нест магар бар ҳамун зот аст. Ҳар коре ки мекунад ӯ зот мекунад, ту бар ӯ такя кун, пеши ман шикоят накун. Вақте ки ин падар мега омад болои ҷои намоз, тибқи гуфтаи пайғамбари Худоро ки амал кард, ҳар рӯз мегӯяд ин калимота мегуфт. Ба ногаҳ аз байн як моҳ гузашт ки фарзандаш аз асорати душманҳо наҷот ёфт. Бо ба зами ин 100 шутури душмана гирифта хонаи падарш омад. Падаршон гуфтанд ҳазорҳо бор шукр ба сӯи ту эй Худое ки ман туро ба азаматит хондум ва аз ту ман мадад талаб кардум. Шумо ҳам ҳар мушкилоте ки болои шумо меяд, ҳар фитнае ки болои шумо меояд, шумо чӣ кор кунед? Ҷои намоза партоем, фақат зораву таваллоро аз Худои худ бикунед. Иншоаллоҳ аз ҳама балоҳо шумо наҷот меёбед. Худотарсиро дар дилтон хоҳ ҷавон бошен, хоҳ пиронсол, албатта ҷойгир кунед. Албатта касе ки аз Худо метарсад, тамоми ҳайвонҳову тамоми инсҳо аз ӯ метарсанд. Ман инро барои шумо як мисол меорам. Вақте бӯстона хондум, бӯстони Саъдиро ҳазрат як ҳикояти аҷибе оварданд дар боби худотарсӣ. Тамошо кунем ҳамин амале ки шумо алҳол кардин, ба намози ҷумъа ки меоен, ин худ худотарсӣ ҳаст, ин аломати худотарсӣ аст. Ва илло рафиқои шумо ҳам дар паҳлӯи шумо дар ҳамун корхонаҳое кор мекардин, ҳамунҷо кор карда истодаанд, лекин шуморо чӣ? Тарси Худову имони шумо гирифта бар ҳамин масҷид бар вақт оварда расонид. Ин имони шумост, ин тарси Худост. Ҳазратиро дар назм медорад ҳикоят кунанд аз бузургони дин, ҳақиқатшиносон айнуляқин. Саъдӣ мегӯяд ин ҳикояе ки ман бар шумо мекунам ин афсона нест, балки инро ҳақиқате дорад. Балки ин дар таҷрибаи ҳаёти инсонҳо гузаштагӣ ҳаст. Оё ин чӣ ҳикоят аст? Шумо гӯш кунед, мегӯяд. Ин ҳикоят ҳикояти беҳуда нест. Ҳикоят кунанд аз бузургони дин, ҳақиқатшиносон айнуляқин, ки соҳибдиле бар паланге нишаст, ҳаме рафт раҳвору море ба даст. Яке гуфташ: эй марди худой, бадин роҳ ки рафтӣ маро роҳ намой. Як соҳибдил, як худотарс мисли шумо дар болои паланг мега савор буд. Мисли мо шумо хару аспа савор мешем ба осонӣ, ӯ соҳибдил паланга ба осонӣ савор шудааст ва дар дасташ як даррандаи дигар мисли мор ҳаракат карда рафтист. Як шахсе мега аз пешаш баромад, гуфт: эй марди худой, бадин роҳ ки рафтӣ маро роҳ намой. Ҳамин роҳе ки ту барои худат ихтиёр кардӣ, и чӣ хел роҳ буд? Ту аз куҷо чӣ кардӣ ки дарранда роми ту шуд, нигини саодат ба номи ту шуд? Ин мард мега саволш кард: чӣ кор кардӣ ки ин дарранда, ин паланг аст, ин морам дарранда ҳаст, ино чӣ кор кард ки ба ту ром шуданд? Ҳазрат чӣ гуфтанд? Гуфтанд: вагар вар паланг палангам забун асту мор, вагар палангам забун асту мор, ар палангам забун асту мор, вагар филу каргат шигифтӣ мадор. Ҳазрат мегӯяд, гуфтанд: ин паланге ки ман савор шудам, ин море ки дар дасти ман аст, агар э бародар фардо бубинӣ ки ман болои фил савора ҳастам ва дар дастам каргас аст, яъне филам даранда аст, каргасам даранда аст, шигифтӣ мадор. Ту дар тааҷҷуб нара, ту дар тааҷҷуб нара ки ман фардо боз паланга савор мешам ва дар болои дастам агар каргаса бигирам. Барои чӣ? Ту ҳам гардан аз ҳукми довар мапеч, ту ҳам гардан аз ҳукми довар мапеч, ки гардан напечад зи ҳукми ту ҳеҷ. Агар ту ҳам э бародаре ки саволкунанда ҳастӣ, агар мисли ман там аз гардан аз ҳукми довар напечӣ, ту ҳам агар пайрави Қуръону пайрави ҳадисҳои пайғамбарат бошӣ, тамоми ин дарандаҳо ба ту ром мешаванд, ҳама ин дарандаҳо ба ту таслим мешаванд, дар сурате ки агар ту чӣ бошӣ, аз ҳукми худои худ гардан напечӣ, ҳама инҳо роми ту мешаванд. Худо раҳмат кунад Уқба ибни Нофеъ, яке аз сарфармондаҳои исломӣ буд, мегӯяд вақте ки Расули Акрам амрш кард ки шимоли Африқоро забт карда бигир, ҳазрат мегӯяд бар ҳамун шимоли Африқо ҳаракат кард бо ҳамроҳи сарбозош. Вақте ки ба Африқо расид, яъне Африка мегӯем мо шумо, вақте ки ба он мавзеъ расид, яке аз сарбозои худа равон кард, аскари худша гуфт: пешакӣ бирав, кани назар кун ки ягон мавзеи хуб барои сохтани хона бошад, маро хабар бидеҳ. Он ҷа мо барои шумо хона мекунем, аз он ҷо ҳамла баъд ба сӯи шимоли Африқо мекунем. Ҳазрат мегар омаданд, ин аскар омад, мегар назар кард, як ҷои хеле мувофиқа дид, гашт омад пеши Уқба, гуфт: Уқба, як сарзамине дидум, бениҳоят мувофиқ аст барои хона, лекин бениҳоят шер, паланг, шағғол ва мори афиш бениҳоят зиёд буд. Ҳазрат гуфтанд: ман он ҷо мерам. О инсон аз худо ки метарсид, аз даранда чаро битарсад? Омад мегӯяд аз пеши ҳамун ҷангал истоду гуфт: эй гурӯҳи шеро, эй гурӯҳи палангҳо, эй гурӯҳи шағғол, эй гурӯҳи мори афӣ, шумо медонед ман ки ҳастам? Ман Уқба ибни Нофеъ ҳастам. Ман аз худо метарсам. Ман пайрави Қуръон, пайрави ҳадисҳои пайғамбари худо ҳастам. Бар шумо бар нармӣ мегӯм, ҳаматон ин сарзаминро тарк кунед ки мо инҷа хона месозем. Ҳазрат мегӯяд баланд ин овоза дод. Аскарҳо дар таъҷуб афтоданд, оё ин ҳарфи Уқбаро мешунавад? Мегӯяд аз байни як соат гузашт. Ба Худо қасам мегӯяд паланг аз пасаш чанд бачае дорад, шер аз пасаш чанд бачае дорад, морое ки чанд бачае дорад, мегӯяд села села аз ҳамон мавзеъ мебаромаданд. Сарбозо таъҷуб шуданд, гуфтанд ҳамашон баромад, Уқба биен ҳамла мекунем, ҳамаша мекушем. На, гуфт, ман ба инҳо муроҷиат кардам, ҳамчун як бандаи худотарс ба инҳо муроҷиат кардам. Инҳо медонанд ки Уқба аз Худо метарсад, аз ин хотир ин сарзамина барои мо шумо тарк карданд то ки мо шумо инҷа хона бисозем. Бин, яъне ҳазрат гуфтанд ҳикоят кунанд, ин ҳикояте ки ман кардам, Саъдӣ мегӯяд ин ҳақиқат дорад ки ин аз давраи пайғамбари Худоро саҳобаш ба вуҷуд омадагист. Назар мекунем ба худотарсии ҳазрати Умар. Як худотарсӣ аз ҳазрати Умарро ба шумо мегӯм, баъдан иншоаллоҳ мавзӯи худмонро оғоз мекунем. Ҳазрати Умар Худо раҳмату мағфиратш кунад ки бениҳоят мо ошиқи Умар ҳастем, Умарро бениҳоят дӯст ҳам медорем, зеро ки тамоми вуҷудаш аз Худо метарсид, бениҳоят аз Худо метарсид. Расули Акрам беҳуда нагуфтанд лав кана баъди набиюн лакана Умар ибн алхаттоб. Агар пайғамбарӣ хатм намешуд, ҳар оина баъди ман пайғамбар Умар буд. Ин гапа намегуфт. Умаре ки Расули Акрам қасри ӯро дар ҷаннат дида буд ва ҳатто гуфт ман дохили қасри ту нашидам, зеро ки ғайрати ту болои ман ғалаба кард. Ҳамон Умар, ҳамон Умаре ки яфирру мин зиллиҳи ашшайтон. Расули Акрам гуфт Умар, ту вақте раҳ мегардӣ шайтон аз сояи ту метарсад, барое ки ту аз Худо метарсӣ. Ҳамин Умар одат дошт ки шабҳо дар ҳамон маҳаллаи Мадина, дар шаҳри Мадина сайр кунад, то ба рӯз хоб намекард. Мегашт мардум чӣ муҳиммот дошта бошад, чӣ мушкилот дошта бошад, мардум дар кадом мавзӯъ суҳбат мекунад, чӣ камбудиҳо бошад. Ин гуна халифаҳо буданд, ин гуна пешвоҳо буданд. Мегӯяд ба назди як тирезае омад ки як зан мегӯяд дар бистар танҳо хоб буд. Мегӯяд ба худаш мегуфт Худоё, ман аз ту метарсам ва илло агар натарсам оташ бар ин ҷогаи худ мезанам, яъне зино мекунам. Мегӯяд ин сухана мегуфт. Чанд муддат аст мегуфт Худоё, ин чанд муддат аст шавҳари ман дар ҳарб аст, дар муҳориба аст, Худоё кай ира меёрӣ мерасонӣ? Иштиҳои шавҳар дорам, Парвардигоро аз ту метарсам ва илло ба зино даст мезанам. Мегӯяд ҳамин сухана мегуфт. Умар вақте мегӯяд ин сухана шунид, дар вуҷудаш як ларза пайдо шуд. Гуфт дар асл инсон аст, охи иштиҳо дорад. Дар ҳол мегӯяд пеши духтараш омад Ҳафса. Ин дар замоне буд ки пайғамбар аз дунё гузашта буд, Умар дар хилофат нишастагӣ буд. Ҳафса ки зани пайғамбари Худо буд, духтари Умар буд. Омад гуфт Ҳафса, гуфт аз ту як чиз мепурсам. Чӣ чиз? Зан чанд қадар тоқат дорад бе шавҳар? Ҳафса мега ҳаё кард. Занҳои ӯ вақтҳо ҳам ҳаё доштанд, занҳо бениҳоят ҳаё доштанд. Имрӯз бин хоҳарҳои мо ва шумо дар кадом сатҳ қарор доранд. Мо ва шумо ҳам та даҳаномон пӯшидагӣ, боре ҳам намегем ки амри Худота ба ҷо биёр, аз Худо битарс. Ҳатто ҳамира намегем, метарсем, ғайрат надорем. Намедонем ки фардо мо ва шуморо аз ин фарзандо мепурсанд. Ина намегем, ина намефаҳмем. Мега ҳаё кард. Гуфт Ҳафса, гуфт ҳаё накун, ту агарчи духтари манам бошӣ, ту модари ман ҳастӣ, ту зани пайғамбар ҳастӣ. Занҳои пайғамбар модари мо ҳастанд. Мега Ҳафса тоқат накард, ба забон нагуфту ба даст ишора кард, 4 ишон дод. Гуфт 4 моҳ метавонад ки зан бешавҳар тоқат кунад. Ва мега оятеро аз сураи Бақара хонд. Ин оята маънош ҳамин аст ки агар мардҳо аз шумо 4 моҳ ҷудо шуданд, Шумо метавонед ки назди қозӣ муроҷиат кунед ва хатти талоқи худа бигиред. Ин 4 моҳ вақте ки мегӯяд оят ки зикр кард, ҳазрати Умар дар ҳол омад, пурсон кард: шавҳари ҳамин зан дар куҷост? Гуфтанд дар Эрон ҷанг меравад, дар Эрон аст. Ҳазрат дар ҳамонҷа хат бароварданд ки кадом сарбозе ки ба ҷанг меравад аз 4 моҳ зиёд дар муҳориба иштирок накунад, 4 моҳ пас назди занаш ҳатмӣ ҳозир шавад. Ин суннати ҳазрати Умар аст ки дар ҷангҳое ки ҳазрати Умар ташкил мекард ин суннат ҷорӣ карда буд. Аз 4 моҳ зиёд яъне аскар ҷанг накунад, балки омада зани худша хабар бигирад. Ина бин, ин тарси Худо буд ки ҳазрат ина мушоҳида карданд ва ира дар амал ҷорӣ карданд. Як шаб мегӯяд, як қиссаи дигарша мегем иншоаллоҳ, баъд дуо мекунем. Қиссаҳои Умар бениҳоят зиёд аст, бениҳоят зиёд аст. Як шаб мегӯяд як намоянда аз шаҳри Озарбойҷон, Озарбойҷон ҳам хеле шаҳри қадимина аст, аз намояндаҳои подшоҳи араб ҳамон Озарбойҷон як намояндаша назди ҳазрати Умар равон кард. О Худо тарсира ман бар шумо мегӯм. Вақте мега ин намоянда омад, шаҳри Мадина дар расид, шаб буд. Гуфт хонаи агар Умар бирам дар шаб ташвиш мешавад, шаб дар масҷид шаба мегзаронам, саҳар иншоаллоҳ он пайғоме ки подшоҳ бар ман кардааст бар Умар мерасонам. Шаб мега омадам дохили масҷид даромадам. Ҳамин намояндаи Озарбойҷон вақте мега даромадам дар масҷид нишастам, аз як гӯшаи масҷид мега шаб бевақт буд, гирья меомад, садои гирья меомад. Касе мегуфт Парвардигоро маро бибахш, Парвардигоро гуноҳҳое ки ман кардам ҷумлагиро бибахш, Худоё маро аз бандагии худ дур насоз, Парвардигоро оқибати кори маро ба хайр бисоз. Мега ҳамта касе буд мегуфту дуо мекарду гирья мекард. Ба ногоҳ мега ман муштоқ шидам, аз дуои ӯ лаззат мебурдам. Вақте мега дуоша тамом кард ва мега дар гӯшаи масҷид нишаст, ба наздаш қадамзанон рафтам ва дар паҳлӯш нишастам, гуфтам э ошиқи Худо, ту ки ҳастӣ? Мега ҳазрат ба ҷониби ман нигоҳ кард, гуфт ман Умар ибн ал-Хаттоб ҳастам. Мега дар вуҷудам як ларзае пайдо шуд, ман овозаи Умарро шунида будам, Умарро надида будам. Дар ҳолате ки Умар бо подшоҳ буд. Мегӯяд гуфтам дар ин бевақтии шаб ҳазрат ту рӯз то бегоҳ машғул ҳастӣ, шаб чӣ мешавад ки роҳат мекардӣ? Ҳазрат мегӯяд гуфт э бародар, агар ман шаб хоб кунам ҳаққи ин бандагии Худоро кӣ мекунад? Агар рӯз ба хоб бирам ҳаққи ин раият, ҳаққи ин мардума кӣ ба ҷо меорад? Барои писари Хаттоб хоби шаб хоби рӯз ҳаром аст. Ҳазрат мега ҳамта муроҷиат карданд. То ба рӯз мега суҳбат кардем, саҳар мега бомдода як ҷоя боз дар ҳамон масҷид хондем ва мегӯяд ба ҷониби ман гуфт ягон пайғоме доштӣ? Мега гуфту ман аз Озарбойҷон омадам, аз подшоҳи худ як ҳадияе барои шумо овардам, ӯро мехоҳам ки ба шумо таслим кунам. Ҳазрати Умар гуфтанд хуб мешавад ки хона бирем, дар хона ман шуморо меҳмондорӣ мекунам, ҳар пайғому ҳар ҳадияе ки дорӣ унҷа ман аз шумо қабул мекунам. Ҳазрат дасти ӯро гирифтанд, мега ба хона омаданд. Вақте дар хона даромаданд, он замон мега зани ҳазрати Умар духтари Алӣ буд, Умми Гулсум. Фарёд зад Умми Гулсум, ин меҳмон аст, ягон таоме дошта бошӣ назди мо биёр. Умми Гулсум мега садо дод Умар, дар хона ба ҷуз нони хушк ва каме аз малахи пухтагӣ дигар чизе нест. Хонаи подшоҳ ки аз 3 қисми дунё дар дасти ҳазрати Умар буд, ба ҷуз нони хушк як каме аз малахи пухта дигар чизе нест. Дар хонаи подшоҳ гӯшти бирён нест, дар хонаи подшоҳ нони мулоим нест. Дар хонаи подшоҳ ягон оши дамдохтагӣ нест. Дар хонаи Умар пуле нест, моле нест. Дар банкҳо пул надорад. Ҳазрат як каме хушка мега нона овардан. Ин намояндаи Озарбойҷон мегӯяд вақте ки ман зери дандон мемондум, дандони ман дар он нон гузар намекард, намегирифт. Лекин Умарро медидум, оҳиста оҳиста мега ҳамун нона мехӯрд. Вақте ки болое ки ҷое нишастам, фақат замини холӣ буд, чизе партофтагӣ набуд. Баъд аз ин мегӯяд ба ҷониби ман гашт, гуфт чӣ ҳадя дорӣ? Мегӯяд латтама кушода кардум, ҳамон рӯймо гоҳе ҳаст ки ба ғайр дар шаҳри Озарбойҷон дигар дар ҳеҷ ҷо пухта наметавонанд. Инро фақат кайбонуҳои Озарбойҷон пухта метавонанд ва инро фақат подшоҳҳо мехӯранд, дигар ҳеҷ кас намехӯрад. Умар мега вақте нигоҳ кардам аз ин суханҳои ман чунон мегӯяд пешониҳо рагҳош мехест. Мегуфт фақат ҳамин миқдор аст? Гуфтам бале, ҳамин миқдор аст. Гуфт фуқарои мусулмоне ки беруни Мадина зиндагӣ мекунанд, онҳоро ки ҳавло метаҳад? Мегӯяд гуфтам охи ин боиси шумост. Мегӯяд гуфт дастмолта ҷамъ кун, ин ҳадияро бурда ба подшоҳ бите, бугӯ агар дафъаи дигар ҳамчунон муомила ба Умар мекунад, ба Худо қасам рагҳои гарданша мебурам. Инҷа мусулмонҳо гушнаву ташнаву ҳалвора Умар бихӯрад. Бин ин худотарсиро бин. Ҳазрат хӯроки мулоима барои худ ихтиёр намекарданд, барое ки тарси Худо доштанд. Раъсу куллу ламр мухофатуллоҳ, сари ҳамаи корҳо тарси Худо ҳаст. Мо шумо бояд ки дар худмон тарси Худоро ҷойгир бикунем, аз Худо битарсем. Иншоаллоҳ мо шумо ҳам дар дунё ҳам дар қиёмат албатта сарбаланд ҳастем. Ҳеҷгоҳ хоҳ дар пинҳонӣ бошем бародаро, хоҳ дар ошкоро бошем, шумо фақат ва фақат тасаввур кунед ки Худо шуморо нигоҳ дорад. Худо дар назораи шумо ҳаст. Чӣ гунае ки пайғамбар мегӯяд اعبدالله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Худоро чунон ибодат кун ки ҳамчуноне ки ӯро дида истодаӣ, агарчи ӯро намебинӣ, ӯ туро мебинад. Ҳамчунон Худоро ибодат бикун.